салом бинандагони хабар тиҷи кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон дар истинод бар хабари рӯзномагирои тоҷик Саломиддин Мирзораҳматов аз наҷот ёфтани 57 муҳоҷири тоҷик дар Қазоқистон гузориш медиҳад. кумитаи наҷотдиҳии фаврии муҳоҷирони тоҷикро аз ҷониби масъулини қазоқ тавсис намуда иқдоми онҳоро кори инсондӯстона номидааст. бинобар иттилои манбаъ, ҳодиса шаби 20 ва 21 январ вақте дар шимоли Қазоқистон сардии ҳаво ба -50 дараҷа расид, ин кор рух додааст. дар қаламравии ноҳияи Буландин дар наздики шаҳри Макинск автобуси шаҳрвандони Тоҷикистон, ки аз вилояти Суғд ба Русия равона буданд, шикаст. ронандаи мошин, ки қазо дар телефони дастии худ симкорти казоқиам дошт ва шумораи 112 ба хадамоти наҷотии кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Қазоқистон занг зад. сардори бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Қазоқистон дар ноҳияи Бовурҷон Жусупов фавран ҳамаи кормандони наҷотро ба по хезонд. баъди як муддати басо кӯтоҳ ба назди мусофирон дар сарди азиятии тоҷик, худи сардори хадамот Жусупов, сардори бахши ноҳиявии умурии дохилӣ ноҳияи Бахит Шамкеновна ва кормандони ҳокимияти ноҳияи Рустам Сапаев ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд, афзудааст кефелҳои автобус. масъулини Казоқ мусофиронро дар мактаб ҷой дода бо хӯроки гарм таъмин намуданд ва ба Русия пешвоз карданд. муҳоҷирони тоҷик бо далели гарон будани арзиши ҳавопаймо ва қатор бо автобус роҳи Русияро пеш мегиранд, ки дар зимистон хатарзост. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, чӣ фикр доред шумо дар комментария ҳатман нависед. вале чӣ хеле ки мебинед, қазоқҳоям хеле одамгарӣ доштанд, мана ёрдам карданд, бурданд ба хӯраки гарм авқот доданд. шумо ҳатман нависед дар комментария.